Кад алавуй кад. Талакш нарда зуал 21 000 шка эстай. Мардум чӣ кор кунад, тамошо кунад? Акаему? Арзун додамшо. Эга гова арзун додам. Агар маншон кунад, тирамода барои баро ҷанг мешавад. Рост, хеле дурӯғ ина пула ҳисоб кун. 12,5 харидина, бародаро, барои иди қурбон силка уше дур омада ин. 53 тори турозу кайсанаш. Қурой тоири лублино. Салом алейкум ба кулли тамошобинони шабакаи Файзободжон. Имрӯз якшанбе, ноҳияи Файзобод, деҳаи Мискинобод, молбозор, бародаро, съёмка мекунем, тамошо кунед. 3 май 2026, бародаро, ҳама ҷо сабз. Атрофа съёмка мекунем, тамошо кунед. Касоне дар канал меҳмонай, подписаться ра фаромӯш накунед. Ҳар як шумо хоҳиш мекунем, бародаро, я подписаться ра фаромӯш накунед, я зиёд шавакҳои подписчикои мо, я зиёд шавак, бародаро. Боқӣ хонаободу сарбаланд бошед. Акаемон, чанд сум харидӣ? Ина акаемо съёмка мекунем, якум одам ина. Чанд сум харидӣ? 13 000. 13 000 харида ина. Шир чанд қад дора? Шир 10 литр. 10 литр шир дошта. Гусалаш чандума? Пира, пир. Пирая? Пира. Ба бұғыз аст ё не? Пирговай. Бұғыз аст, узиш кардӣ ё не? Не, қисира ина навзоида. О, навзоида. Оли хашм даг нести? Не, ба фикр ҳами буқои алам ундагия. Ундагия? Не, ака имома, бародаро, ина. Муниш. Худат фурӯхти, ака имомо? Худат фурӯхти? 13 000 да ин мардак. Мардум чӣ кор кунад, тамошо кунад? Ака имо? Арзун додамшо. Эга гова арзун додам. Ве, ба ҳама арзун хубай бугу. Ки мега арзун додо? Ки мега арзун додо? Сада. Ҳамун хелаё қимат натанами, арзун бутан, қимат нашава. Мол ёш, мол, мол ёш ку медим, а чи ҳисоб қимата? Беиллата. Любой гови пир иллат дора, ба ном хотир арзун аст. Гови хароб паро. Шартномавия. Харидаш, 13 000 харидаш. 1100 сум муда, я? Это айти чанд сума? Як нимта такача. Бӯи бозор чанд сумишун гуфти, 25-и? Ягон сум шукад якай? Бозор 22 када ина. Чанд қай кило гӯшт дорам? Ҳа? Дорам? Чанди дорам? 4000 солуға ё? Қисир буда ина фарбе. 4000. Чанд сумия? 4,5 ҳазори ба баровошон чанд та? Шашта ба баран. Ина, бародаро, шашта ба баран, номеро якара мебинам. Занг зани, бо арзун мекунам. Бо муомила дора. Молои деҳаи Заркамара, бародаро. Номеро чанда? Дута нол, сета чор, 09 50, бародаро, баровоша буз балай. Хай, бо арзун мекунам. Ба ҳамаш ая одам я ин. Ёшан. Ёшан созане хай ягон. Ина. Мумия мега, проверка кун. Э, чанд сум гуфтӣ? Якним охириш. Савдо кадаиста бутара, савдо 1,5 ҳазор. Ҳар ҳафта мерам. 10 та? 12 тара 14 000 кардем. Чор. Ҳамонро ҳамкор кунам, ман ҷавоб мекунам усна. Ҳамусна ҳамаш ман ҷавоб мекунам. Не, хач хела. Ба худо, агар накунӣ, мерам чиз мекунам. Ҳамаш мерам. 14 000 егайна. Ака каистай? Не, мега 12 барара. 14 000 не, 18. Чӣ дурӯғ мегӯ? 18 000. Чанд? Ё. Нафаҳмида. Химона мегӣ. Ту 18 та мегӯ. Моли мана камера кеси. 18 000 тамом. 18 та гуфти, 14 та каисай неметаинади. Не, ҳарчи савдои аниқ да. Ба худои чӣ намонда. Ба худо, кана мешава. 15 ҳазорш кард, немега. Хела хест. Не, бародаро, барои қириқ исарскиш свети қириқшана меайна. Чанд сумя? Дусми гуфте. 2000 мега. Ина ҳама нарая? Ҳамон нара. Ана, бародаро, 12. Номерота мемонӣ? Номерои акара мемонем, занг бизанӣ, ана меёра, кие мегира. Агар маншон куна, тирамода барои баро ҷанг мешавад. Барое ки светшан зурай, рӯшанан, беиллатан, барои беиллатан, барои зур. Барачоакҳои зур, бародаро. Ки молдорай, мисол, мефаҳмад, ки қириқ чӣ хелай дамола. Номеро чанд яка? 901 10 31 30. Бародаро, тамошо кунед на. Барачо дрози хизу бадора кишру. Молои ҷон? Ина мардуми Дашти Марзо беҳад мардуми чорводоранд, мардуми молои ҳамин Дашти Марзоро ҳама вақт съёмка мекунем, бародаро мебине ки беҳтаринанд. Тамошо кунед, занг зане, кас касе мегира, ҳами мол баракат меовад. Барои ягон чана гуфтам ки бигӣ бигӣ, анами як кадме мегира, занг бизане, ҳамин бародара қачи маслиҳат ки бигире, ҳамин бар ба шарте ки бутони нигаҳу бин ка бутони, ҳамин баракати хуб меовӣ барои зурам. Ина бародаро, барои иди қурбон силка уже дуромада ина. Касе ки бигира пешаки ина. Чанд симян? 3000 бо арзон мешаванд. Силкаро тамошо кунем. Ина бародаро, қурой тоири лублино. Иро се ира қатиу ду та чанди карданд? 4800 ина ира кадиян. Ина ду тай усунгира. Барои порина бидиян. Не одам намеяд. Ана иша чанд карданд? Иша 4,5 кадиян. Ёша чи? 4300. Бародаро, ина тамошо кунед. Хоро элита буда, О. Чор чорними кадиян мега, 4,8 кадиян. Чанд симян солғой бабара? 5000 бо савдо мешавад. 5000 бо савдо мешавад бара чошун бародар. Чанд та? Чанд та? Муҳсин, ина тамошо кун. О, ина Ҷонибек мега, Муҳсин тамошо ку, ина бароша дина. Ин навиштагирам дора, хай бузбалатарам дора. Чанд та гуфти яка? Чанд та гӯспанди барадора? Якта дусоқа бо дута бари. Инаиш дусоқ буда, бебара. Инаиш сирхиш тухлия. Ина сирхиш тухлия, ина ёш барадор. 5000 мега, бо муомила дора. Бозор чанд сми кеса? Бозор то чору чорсад, чору пансад. То чор Ай чор. додем ака, ай чор шашсадам болотарак додем солҳо барадорро. Ина барачо ду сесади. Барачои фарбих зур. Бозор чанд кадеса? Бозор 2,21. Ҳар хел. На барачакои Зуҳайл. Зуҳайл бара овардана сар карда бо ин. Ягон та фурӯхт ака? Ҳа? Чанд та фурӯхт? Боз фурӯхту ягон бара мараша. Бобо, ягон та фурӯхтӣ? Чандӣ? 5500 то 2400, ҳа? Инам калуни чанда? Инами бангӣ. 2500 инамиш буда ина. Нав я та фурӯхтӣ, пул ҳисоб дорӣ, ро чанд сум фурӯхтӣ? 1600 фурӯхтӣ. Се тара ина. Инаи майдаак чанд сум инаи? Пеш 1500 сум даиш ина. И солух чӣ? 3000 бебара? Бо муомила дора ина. Ин Зуҳайла, бародаро. Ҳамёра фурӯхтӣ? 1600 ҳамёра фурӯхта. Созай. Номеро табиё бугу бумуне? Номеро табгу бумуне? 935 32 0041. Бародаро, занг бизане ина. О, миова. Чанд те дар кор боша мегам, миовум. Бо 55 000 шега. 55 000 шега. 42 000 мега кадестанаш ина. Бедарак бузбалай зур. Ва хараби чанд хаб бузбалагиш фасон беҳтарин. Савдош кесан, онҷа инҷа нарх кесан. 53 тор 52 ё 53 кесан тори турозу. 53 тори турозу кесанш. Шапошап рафтеста. Ина 18 000 мега. Бозор ягон су кеса? Чанд? Ҳар чанд? Ҳар ина ушам ҳайми ака. То 31 000 мега кадиян. Ҳа? Ҳо, анами хидмам, ака. Оли баъзе одамо намешиноса, хай мешинох. Оли ма рӯз съёмка мекунем, ба бибинед. Зинда боши, ака. Ҳаста ку, дар видео ҳастам ку. Дар видео ҳастам бисёр ку. Видеои пешинада намебин. Ҳозиру. И сиёр, а? 16 ним, кабута 18, а? Хел чанд мегӯяд? Хел чанди мегӯяд? 19000. Уша, иша чи? 18. Та ала савдоши чи? 53 савдоши. Болои трозу 53 савдоши дин. Ҳозир мекашанш трозуда, мебинед чанд кило мерояд. Биқа уй кард, биқа уй кард, бора биқа ала уй кард. 800 кило бурма. 800 кило ба гусала 30 000. Бозор чанд кайса? Гусалаш мода кард? Чандум гусалаша? Чорум гусала. Шир чанд қа дора? 10 литр. Кайса фа? 17. Бозор чанд кайса? Надодӣ? Бозор 14 кай надодӣ? 15 000 на бо муомила. Бозор чанд кайса? Бозор 13 000 шкай. Фарби барои киштан қисир, ғинаҷини фарби барои қурбонӣ, ина бозори бояд. Молои сангине, бародаро. Чанд? 4500, 4000. Не, як чанд кайсан хеле. 85 кардам. Када надодӣ? 85 да надодай, аллах ғинаҷи. Зиёрат биқа чанд сма? Биқа чанда биқа? 14. Бозор чанд ка? 12 надодӣ. Айхил чанд сма кайса? Чанд кайсан? 11 600 кад я надодан. 13 000 ба гусалаш. Чандум гусалаша? Ҳафтума. Хай, амрӯш рафтагия, бародарам. 10 литр шир дошта ина. Гусалачаш нарай мода? Мода, мода. Мода буда гусалачаш. 13 000. 13 000. Бозор чанд кайса? Бозор то 11 ракай. То 11 ракай бозор. 19 000. Чандум гусалаша? Панҷум. Бозор чанд сум кард? Бозор 18 нарай гусалаша? Ҳамин видиш маълумат. Бозор 18. Шир чанд қа дора? Панҷтаи шир дошта. Гусалачаш зур неки. 15 000 го ба гусалаш. Чанд қа шир дора? Шиш гусалаш нарай мода? Чандум гусалаша? Панҷум бидай. 4 литр шир дошта. Чор гуфтеса. Ҳардуша 24 000. Ҳар чанд ва бозор чанд кайса? Бозори 8,5, 11. Иша ҳаштним кай, 11,5. Ӯ ғинаҷина я нозоида. Нозоида. Ҳар шая ӯ чанд? Шая ӯ чанд як хилада. Иш нӯҳним, иш ҳаштним. Нарина ба қачои. Чанд сма? Качала 900 карда надодум. Акай Раҷаб чанд кайса? Акай Раҷаб 9350. Надодиш. Тамам. 21 000. Чандум гусалаш боша, ака? Чорум гусалаш. Гусалаш нарай мода? Гусалаш нарда, зуал 21 000 шка эсте. Хоҷи немеге. Чанд қа шир дора, ака? Чанд қа шир дор? 8 литр шир дошта. Гови бунгакчуна. 13 сум. Э, аниқ савдои аниқ, акай, ки чанд сум харидӣ? Рост, хеле дурӯғ на, пула ҳисоб кун. 12,5 харида ина. Чорум гусала. Чанд литр шир дора? Шир шаҳр харидем рост шаб. Ҳоло маълум, а? Чорум гусалаш буда. Пистоношам хушрӯ ай. Файзобоҷон. О, рекламаш кайстам. Ина, бародаро, бачаҳои Заркамар хариданд. Ина, хоҷи. Завқира тамошо. Кадм кадмш. Ойна, ёдиш кад яно? Ёдиш кардем, бинемуш охир. Хубам масала. Тамом, ина. Кадм вақте ёдиш кай бинишин? Интернет бинему. Бачаҳои Заркамара нама. Базиаз. Ҳоҷи, чанд сумаи? Чанд сумай ка? Якним шикорӣ ҳа? И чанд сум бошад? 2000. Шикори побандӣ ба гарант мега 3000. Иш чанд сум бошад? Иша соҳибиш нест. Иша 1200 сум. Чанд сум? 150 сум. 150, шам 150. 1000 сум мега, инам бо савдо. Кав куҷои? Ҳа, ка? Кав куҷо? Шарту. Кав Шарту. Гиш. Якумги 380 сум. И дуюмги чи? 250. 250. 350. Ҳамаш калон разни айда. Разни. И 46, и 44, и 40 ака. Ҳами хе қафас ку бозорда меби миёви. Ҳами хе бофтушан, ҳами хе зурон. И 4 та дона хара гушан, 4 та, 3 та. Ҳами хе биёв яке бозорда. Куя тамошо кунем яке. Чандия? Чуҷой гиҷои? Брор. Мияи ҳалқо чандия? Любой чи ҳаста? Қафас чанда? Моткав шикорам дошта, ина қафас. Чуҷапарвара я? Ку? Во, ина моткав побанди чуҷапарвар ина. Чанд сумай моткав? 400 мега бо арзу мекунад. Гарант чиқати номеро там мемоне? Бо буёбунем, айсар мемонем. 559 25 00 90, бародаро, занг бизанед. Моткав ган дошта чизе ҳама чи буда. Чанд сум? 100. Нару чанд сум каллон? Не, нараҷам, нараҷам. 80 каллон. Иши иши юра фурӯхти ягонча? Фурӯхта ягонча? Чанди фурӯхти? Иё чи, иё инаи сиё чанд сум каллон? 70 сум. Тухмое ки чанд сумя? Тухми чияи? Сесини тухмои мурғобӣ. Ишчи ё чи, ало чи? Уш 70 сум. Нарая? Изи майдаки? Чанди? 50. Бур чанд сумай? Бури ала. 300. Нарай муда. Муда. Муда будайзи. Сфе чи? Сфе на. Сфе чанд сум? Кадоме? Ин аз Хурӯс калон? Чанд сумай хурӯс калон? Ё чи, майдао чи? Чанд сумай мурғо? Якумгиш. И дуюмгиш. И дутай усунгӣ. На дакано 230 сумӣ. Беги шонака, хо беги. И хурӯс чанд сумай? И хурӯс 700. 700. Ой. Чикор мекунед? И любой чикор мекунад, тухма мекунад, тухми индук мекунад. Ой, мефаҳмам. Чуҷа чи, чуҷа ан ё? Яхунча 70 сумӣ, ина чуҷача. Инам сифе чанд сумай? Иш хурӯс чи? 300 сум.